салом дӯстони азиз. Чанде пеш дар мусобиқаи ҷоми Осиё ки дар Қатар баргузор шуд, мунтахаби Тоҷикистон иштирок дошт ва то марҳилаи ҳасфӣ мо роҳ ёфтем. Бозиҳои хубе бачаҳои мо барпо намуданд ва роҷеи ба ҳамон бозиҳо ва ҳолу ҳавое ки он ҷо буд, мо бо яке аз бозигарони калидии даста суҳбат дорем. Сарвони тими мунтахаби кишвар Аҳтам Назаров, хуш омадед ба барнома. Салому алайкум ва ҳамати камон барои даъват кардагӣ. Мусобиқаи хуб буд, мусобиқае ки мардумам дид, бачаҳорам дидан, вақти боварӣ ҳастай на мардумам дидак чӣ хеле адреналин гуфти бовар мешавад, ажиотаж ҳастай. Хеле хурсандам ки оянда дар насиб бачаҳорам ҳаракат мекунанд, ҳамамон ҳаракат мекунем ки хеле мусобиқаҳои камонда иштирок кунем. Таърихи гуфти гапҳо эҳсосоти хеле калона хурсандию ҳамаро ҳиссиёзида ки гуфти гапҳо мо дар оҷои фикрҳои и тарафи маҳкам кардам дар кор саҳифаи навро бозиҳои навда тайёрии худ дидам дар кор. Якам барои мо эҳсосӣ буд, чун аввалин бозии мо буд дар ин мусобиқа ва дар чунин майдонҳои бонуфуз. Фикр кунам ки акнун мо таҷриба дорем. Ҳар ҳамон бозигаре махсусан ҳайати асосии мо дидан аз бо шарофати Истиқлол ки дар Лигаи Қаҳрамонҳо бозӣ кард ва бачаҳои мо бисёр ки легионер ҳастанд дидан чунин майдонҳоро, вале ба ҳар ҳол як ба қавли дигар як фишор давление буд. Чӣ гуна шумо худро эҳсос кардед? Мисол бозии аввалро шарҳ додан чӣ гуна шарҳ медиҳед? Бале, бозии ба хитои бозии давление гуфти шумо, давление сахт буд, сабабе ки бачаҳо уже опити калон доранд дар бозиҳои международный. Давление қатитонист справиться кард. Просто хеле ҳар турнир ва ёи худша дора. Например, Истиқлол ҳар сол якум соле ки Лигаи Чемпионов бозӣ мекард ва ё мо якум солида доштем хеле давление, эҳсосоти хеле доштем. Сабаби тими мунтахаб якум бор дар хеле ҷоми Осиё иштирок мекунад, ду баробар зиёд буд давления. Анамида камтарак мо дар бозингарон камтар қим буд, леки ҳамаи бозингарон дар раҳмат бехоҳ гуфтам дошта ами давление тонистан справиться кардан, бозиҳои хуб нишон дад. Худтон намедиҳед ки бозиҳои ягон бозиҳо осон набуд, леки основной бозии хати Хитой ҳамамон медонистем, бачаҳо хате ки чӣ хел мухлисози тамошо доранд. Мумкин бо ними мухлисо тамошо карда будан бозиа, барои ки бисёраш мумкин аст сабабе ки информация кам доштан натонистанд. Леки баъди бозии Хитой уже беюм бозида мо уже зангон мезадану мегуфтанд нехе ажиотаж рафте саи балечку ҷамъ шиди саи берунуда ҷамъ шидистан бозиҳоро тамошо доранд. аз сабаби бо ҳавое ки мо зимистон дорем дар инҷа медонем хунукай уже давление бо вай шид, леки баъди якум бозӣ бачаҳо ҳамаи давлениеро яст кардану фақат фикри бозию, фақат фикри результат. Он гармиҳо чӣ гуна мисол бачаҳо амиро бардошт карданд дар марҳилаи аввал? Аввало мо дар чиш нақс шид ки мо дар федератсияи футболи мо дар амарот пешаи бозиҳо 16 декабр рафта будем, уже ҳавошон қайти Қатар гардид. Тамринно дар онҷа гузашта будем, хеле ҳавода омӯхта шида будем. Мо дар ҳамин ганда вай плюс калон шида бачаҳо уже ҳавода омӯхта шида буданд, само сабои омӯхта шида будем. Баъд дар амарот гузарондем тренировкаҳоамонро, баъд ба Доха 4-5 рӯз пеш бо рафтем. Бо ҳавошро практически ягон бо, леки уҷанам мо омӯхта шидем. Барои мо уже ҳаво вай набуд. Дар умум бозии дуюми мо бо Қатар нигаронкунанда буд барои кулли мардуми Тоҷикистон ва кулли мардуми тоҷик. Инчунин барои футболбозиёни мо ҳам як зарбаи гӯям ки на чандон зиёд ҳам буд, вале зарба буд, чун аз ҷиҳати кори доварӣ на он қадар кори хуб буд онҷо. Чанд лаҳзаҳои баҳснок буд ва ана ҳамон махсусан голе ки онҳо ба самар расонданд аз як лаҳзае гӯям ки ба қавле агар дағал гӯем туҳфа шуд ба онҳо. Чӣ гуна метавонед ки ҳамин
нуқтаро шарҳ бидеҳед. Как шумо дидем чӣ бозӣ буд, мо ҳам медонистем ки вероятно судя симпатияро дар ваё метиҳад, бое ки ваё соҳиби майдонам, соҳиби мусобиқаам, дар хона бозӣ дорам, баъд ваё қаҳрамони гузаштаи Осиё ҳамёна мо предварительно тайёр будем дидаву, лекин то ин дараҷаро не чашмо агар аҳамият дода бошем, баъди бозии мо ҳамун доварда дигар ягон бозиро надоданд шакли доварӣ кунанд, балки Словак ҳавон буду. Мо просто чӣ дайрон мешем системаи ВАР, чӣ ба помощникош, мо медонем любой инсон метавонад хато кунаву бехатарӣ намешавад. Ҳамун момента моро чанд бор дида будем, мо як бор не ду бор зада будам бозигароне ки момент судяро дидестем довара ки руша гардондагӣ буд, уже вақти туп шид тарафи тупа нигоҳ карда буд, мо айдовар уже вай намекунем, мо доварам бисёр вай мекарду, лекин системаи ВАР чӣ ваё ёрдамаш надодам. Ҳамин саволи доштем, хеле афсӯс ки мо هیچ کدام جواب نداده که چه درش دیگه بودیم دوباره دیگه نمونده که دیگه بزرگ دوباره کنه. پتر سگرت و همگی دسته ها مثال هیئت مشاوره نمیگفتند که تا لحظه ای که مثال هشتگ نشود توجه نکنید. چی بود همین لحظه؟ داشتیم ما خودمون این چیزا را نقض میدونیم، لیکن خیلی ریفلکس بود. خیلی شما میدونید اما مومنت وقتی ما توپ خودمون دا میگیریم و ما уже وقتی توپ میگیریم وقتی оборона даштагим команда хеле медонед маҳкамае ва абар вақти тупа мегирем уже бояд ҳама функсияшона иҷро кунанд. ҳамон момент уже мо раскрытие шидем да ҳуй шидем. ҳамон моменте ки Алишер Рустам да тупа метия Рустамам маҳкам мекунад, сохраненда мера, у защитникои воям дидан ки уже сохраненда рафтеса мош опасмаем, воям уже рисковат кардеса будан да ҳолати фол рафтеса буданд предварительно, иҷа довар просто вай накард. А вақти ҳамин ситуация шиду дальше бозӣ мо ҳам гуфтем ҳози довар свисток мекашам, доли секунди гуфти гапо важна роля бозӣ мекунам. боварӣ ба довар кардем ки доварам вай накард, нигоҳ накард. ҳамон моменти ҳам якум ту бачаи мода мебияд Парвизам, Парвиз заданӣ буд. Парвиз қатъиан гап зад, мегӯям ман хиёл кардам ки ҳози судя дастгиримон мекард, явне фол буд, ҳамамон дидеста будем вай мекунад. Парвизам тупа зад, корша иҷро кард, молодец, то что до конца бозӣ кард, лекин ҳамун боварӣ ки судя ҳами какие-то мысли ки судя ҳози свистокро мекашаву ҳами камтарак мода вай кард. Як лаҳза пауза шуд, пауза ҳами какой-то доли секунды решили да этот исход матча гуфти гапо. И ҳамун моментам защитнико морам раскрытие будем, успед накардем ба ҷои худмо баргардему. Уже вақти сар кардем баргаштана, ваёам уже Альмуис хеле бозингарои ваёам опити сахт доранд, хеле моментҳоро гуфти гапо намебахшанд, сразу истифода мебаранд. То что и ваё карданд да, Альмуис сразу уже нагло дид ки Альмуисам нагло бозӣ кардам, дид ки судя уже вай накард, уже вай хича включат кард, оборот то что гуфти гапо включат кард, и дальше протаранид кард, тупро гирифту, дальше атакаша давом дод. Альмуис Афиф дадод, Афиф дальше корушона анҷом дод. Хуб морам вай накардем, шансҳои хуб доштем, қатъи ба шумо дидед бозӣ хуб нишон додему, лекин афсӯс ки довар камтарак бисёр ноҳалат. ана ҳамун гӯем ки кушода равшан доварӣ накард. ана ҳамун лаҳзае ки ба қавле бисёриҳо мем кардан, шӯхӣ кардан ки як ана ҳамун нуги пойпӯши варзишгари муро офсайд ҳисоб кардан. то чӣ буд? хеле система нишон дод, почаш буду. Мугола метонистан ака судиё ислоҳ кунам, так как судиё бозии Қатар қатъи ошибка кардам, метонистан ин бозиро ин бозида камтар морам дастгирӣ кунам, балки морам как бозиё нишон дод, ягон бозиёро безе бозӣ накардем. гуфти гапо бозиёи нағз нишон додем, бачаҳорам дидан хеле чӣ хел метавонем бозӣ карда, ба худ боварӣ ҳаста, як насиб оянда да ҳаракат мекунем ки ҳами давом битем, ҳам хеле бозиёро сарҷаму якҷоя ҳамагӣ бозиёро гузаронем. муқобили Лубнон аз ҳоло оғози бозӣ ва қаблтар дар лаҳзаҳои
машқи мисол чӣ нақшаи вижа доштед шумо ки мисол мо 1-0 мебохтем онҷо ва дар ҳамон қисми дуюми бозӣ дар лаҳзаҳои охир мо гол ба самар расонидем. мо дар баъди бозии Қатар чихе шумо ҳам дидем, моро мамира эҳсос мекардем ки баъди бозии Қатар мо метавонем бозӣ карда. Мо уже гуфти гапҳо вақте ранен гуфти Урсо ранени звер вайни опасни моро ҳам хеле чувства доштем. Мо бозии Лубнонро дида будем. Лубнон тими нағз аст, лекин мо вақти бозиҳоро анализ кардем, бозии худ монанди бозии Хитою Қатарро анализ кардем, шикое ки мо дар ин бозиҳо кардем, мо дар тренировка мураббиё моро фаҳмонданд чӣ кор кардан дар кора командни работа гуфти гапҳоро гузарондем. Медонистем ай сабаби ки қатъи бозии Қатар ай мо шташто гуфти гапҳо бозиро қатариҳо дузидан метавонем хелеам мо хеле желание хеле ташнаи пирӯзӣ будем. Мо мехостем ки ин бозиро хеле фаҳмонам чӣ арзиши набошад ба даст биёрем. баъд таъмирро гузарондему ба гостиница рафтем ки мо дар хабари хуш чихе шумо медонед хабари хуш овардан ки пага ҷаноби олӣ ба давлати Қатар омаду мехоҳад қатъи футболисто вобухоӣ. Як рӯз пеш ай бозӣ буд чихе мо дар ирам я бо дополнительные гуфти гапҳо қувваи нерӯи мотиватсиони сахт буд. Вақти саҳар мо медонистем ки вақти ҷаноби олӣ вақти худша дораву лекин барои дасткаш шуда вақт ҷудо кардатонист мо дар нерӯи баланд буда шуд ҳама ҳамин чизо мо бозиро тонистем ба ғалаба биёрем. ва бозӣ бо Аморат ҳассостарин бозӣ ҳам буд ба фикрам. ва медонед онҷо силсила зарбаҳои пеналти баъд аз бозӣ ба фикрам Зуир Ҷурабоев буд ё ин ки Манучер буд шӯхӣ карда гуфтанд ки мо машқи вай ҳам накардем, якчанд пеналти задем ва бозиро ҳамин гуна пирӯз шудем. ҳамин гап рост аст? машқҳои чӣ гуна ба ҳамин якчанд пеналти задеду ба ҳамин бозӣ буд? бале бачаҳам рост гуфтанд, барое ки мо барои пеналти тамрини индивидуалӣ намедодем. мо вақте уже Лубнонро буридем медонистем ки ай гурӯҳ баромадем уже фаҳмидем ки қатъи Эмирот меравотем. гуфти гапҳо мерафтем тренировка ханда ҳолу ҳаво яъне настроени хуб фикри бозиро медонистему настроени хуб худ мо лишний раз гуфти гапҳо нагӯжад намекардем, барое ки ҳамаи мо медонистем ки если чанд қад бисёр фикр мекунем ҳам қад бисёр давления ҷиқидан мегирад. вай намекардем. баъд як рӯз пеш ай бозии ба Эмирот баъд тренировка кардем, баъд мондем гуфтем ки медонад ки пеналти мешавад ҳамон рӯз гузарондем ҳамамон ба яктаи задему баъд ба бозӣ рӯзи дигар ба бозӣ баромадему бозӣ кардем. шумо пешакӣ мо аҳамият дидем бисёр рақиб маслиҳат карданду доира истоданду гӯем як маслиҳати дигар карданд, вале шумо ба гуфте ки аллакай ҳама ҷойҳо позитсияи худро медонист. тақсимбандӣ чӣ гуна буд? бозигарон мисол ҳамон 5 пеналте ки тақсимбандиро чӣ гуна шумо онҷо вақте мо интихоб чӣ гуна буд? вақте мо до пеналтизаниро рафтем уже бозӣ тамом шид. вақте мо ҷамъ шидем фикр карданда истодем хеле моментода уже мепурсем да ай бачаҳо ки ай худ боварии сахт дорад, ин ҷои хафашавиам надорад ки метавона вай отказ кунад вай кунад, лекин бачаҳо ҳама желание сахт дошт. мо намегем ки ози иш рӯгардон уши хеле кард, ҳама желание сахт дошт. ҳама гуфтанд ки мо тайёрем заданда, лекин мо дар ай ҳама выбор кардан дар кори 5 кас мо гуфтем ки боварии сахт худшон надорад. ҳама бачаҳое ки баромадан задан гуфтанд мо вай дорем, боварии сахт дорем. ҳамин касе гуфт ки боварии сахт дорем вай дорем, мо уже вай накардем, выбор накардем ки ман мезанам ё ки он. Главный фикри мода як чи буд ки результат прежде всего. Якум ҷода мо
натиҷаро фикр ва баъди бозӣ чӣ гуфт Рустам барои шумо ки ман худам паридам ё ки тӯбро ман дидам чӣ гуфт умуман Рустам мо ози агар вай кунем Рустам молодец лекин мо боварӣ доштем мо саман вақти бачаҳо қаридам пешакӣ гуфтем ози пешакӣ ҷамъ мо медонистем ки Рустам якта ё ки дутта метавона гирифта барои мо ай бачаҳо хоҳиш доштем ки ами касе мерава заданӣ самое главное ӯ дар рӯшона расонанд Рустам боварӣ доштем то што Рустам метавона балки Рустам чихе шумо мебинед қадду басташ бозиш натиҷаи баланд дорад дар Азия дар Осиё мо медонем дар Осиё не дар ҷаҳон ман метавонам боварӣ дорам ки ӯ дарвозабони сахт аст баъд ояндаи хуб дорад мехоҳем ки Рустам даршам хеле баромад кунад дар вай худшон наистам мо боварӣ доштем ки Рустам мегарнад агар вай бигӯем мо кубоки Тайланд рафта будем муҷам бозии Малайзия қатӣ пеналти қатӣ вай доштем Рустам муҷам гирифта акнун заъфиятҳо ва ана ҳамон бозигароне ки умед буд вале мутаассифона мо онҳоро надидем аз ин паҳлӯ мегуфтем дар хеле урови гуфти гапо озио бозии охирон қатӣ Урдун рости гап вақти бозирам алиш кардам мо дакамака камирам вай кардал ки мо як вақт омӯхта будем бозӣ кунида баъд омада охирон бозида вақтро алиш кардам барвақттар кардам мо дам ами камтар вай мекунад перепади ҳаво вая алиш мекунад барое ки мо омӯхта набудем мо як вақти бегонида омӯхта будем бозио 6-7 будам Урдун бозии 2-3 бозӣ кардагӣ буд ва ё ҳам бегонида омӯхта будам бозӣ кардан ҳам хеле вақта мода камтарак ами вақтам вая кард то што бачаҳо чихе шумо дидем бефарагиву забити бочаҳо буд бозии қатӣ Эмирот 120 минуту бо добавлени где-то мо 140 гӯем бозӣ кардем ин чизоро мегуфт лекин бозида бачаҳо тайёр буданд ҳама ба бозида тайёр буданд инҷа тренерам мехост бачаҳоро гуфти гапо Амадониву Амирбек бозигарои нағзай мебуданд ва ё бо яборатар ёрдам медоданд ира мо медонем афсус Амирбек травма гирифт натонист омада лекин ҷошда оли вақт доштем што ами ҷои Амирбекро пур кунем вақти Амадони шумо гуфтесем уҷада мо доштем Анушервон андромад ҷои Амадонира што ҳарду як функсияро иҷро мекунанд доштем остальные и турнир як хеле будоне тренердам камтар ӯам давлени дуровам ӯ ай чизо ак метавона баромада ӯ боварӣ дошту лекин якбора бисёр каса наметавона иваз карда барое ки системаи бозии ӯ давление бозии вайда камтар бачаҳое ки медиромадагидам камтар қин мешавад тренерам ҳамуҷа шташто қариб ҳама бозӣ карда буд замину диромадан хайр мумкин 2-3 кас бозӣ накарда бошад лекин мо боварӣ дорем ман боварӣ дорам ки ва ё бояд ози бидонад ки дар тими миллӣ ягон бозингар нестай основной состав ё ки касе ҳастай ҳама игрокҳо ҳама бозингарҳо основноянд ира бояд ҳама психологически бояд тайёр бошанд ҳам физически мешавад хеле ситуатсие ки наметавонам ба бозӣ баромадам лекин ман бачаҳода мехоҳам дар уҷа мегуфтам бачаҳода наҳозирам гуфтесам ки бачаҳо ҳеҷ вақт бояд роҳафтода нашавему фақат тайёрӣ бинем тайёрии худмона нақс тайёрӣ бинем тайёр бошем ба ин хеле бозиёда то што мемонанд намемонанд бояд момент мунаҷат кунем вақте ки момент додам тона дро вардан дода ана момента фикри ман қапидан дар кора бозӣ кардан дар кора результат кардан дар кора и пага уже метонем қатӣ тренер чӣ хеле шумо да фора меуд чӣ хеле ба футбол биёем ман омадам результат кардам тренерам уже ҳеҷ ба бозӣ дигар тренер хича вақти результат кади натиҷа нишон дадӣ само собой пагаш состав монида уже ту бозӣ мекунӣ бале ноомади коргӯён дар ҳамон бозии Урдун мо дар лаҳзаҳои аввали бозӣ як зарбаи хуб ҳам доштем дар тироҳан расид дар ҳамон паҳлӯчӯб расид агар гол мешуд боз рӯҳияам дигар мешуд дар охирон лаҳзаҳо
мисол роҳафтода шавиам эҳсос мешуд ва намедонам амон ивазкуниҳо ҳам мисол ки ба мо ҳатто то ҷое ҳам кора ҳам накард, вале ба ҳар ҳол таърихсозӣ шуд дар ин мусобиқа ва суоле ки шахсан аз мухлисон аст ман таваҷҷӯҳ кардам. Барои шумо ҳамчун як сарвони даста капитан будан чӣ мисол вазнинию чӣ паҳлӯҳо дорад? Вазбинӣ чӣ дорад? Самое главное вазбиниш ки бачаҳоро правильно вай кунад. Балки тренер да ма ки дар ини бачаҳо даст, ман медонам бачаҳоро вайшона чӣ хелеса. Ан момент бояд ма бачаҳо қати гап занамон, бачаҳоро тайёр кунам. Ака иҷоз я ма набудам, мо уҷа бачаҳои калон ҳастем, се-чор касем. Бачаҳое ки уже бозиҳои зиёд кардагиян тими миллӣ, мо вақте мебинем бачаҳо вай мекунанд, камакак уже хафагӣ доранд. Ин чизо барои ҳамаи тимода аст, ин чизо нормале, лекин ин чизоро бояд гап занем, бачаҳо қати маслиҳат кунем ки бачаҳо чӣ дарди ваё доранд, чӣ дарди мо дорем, фикромона якдигаримонда гӯему, баъд ҳамаи фикрҳоро ҷамъ кунем, ба як фикр шавему, ба натиҷаи результат гуфтигафо шавем. Чанд бозии дигар дорем, ин ҳам бошад дар квалификатсия барои роҳ ёфтан ба ҷоми ҷаҳон ва бозие ки моро аз пеш аст, ин хато накунам муқобили Саудӣ аст. Ду бозӣ муқобили Саудӣ ва тобистон муқобили боз ҳамаи рақибе ки дар ҷоми Осиё гӯем ки моро имкон надод ки ба даври дигар занем, Урдун. Дурнамо чӣ нақшаҳо аз сӯи ситоди мураббиён ва умуман фикру ақидаҳои шумо, мақсадҳои шумо барои ин бозиҳои ҳалталаб? Бозиҳои меомадагӣ дар нақшаҳои баланд ҳастанд, барое ки бозии Саудӣ қати чӣ мо медонем, Саудӣ тими бақувват ҳастай, лекин мо метавонем қати бозӣ кардан. Мо дар бози самое главное омадагимон ози ҳама внимания модай, хайр ози оста-остаиро мо мефаҳмем, мардумам мефаҳмем, ҳамада мехоҳем миннатдории худмонро бирасонем, раҳмат ки шумо моро дастгирӣ мекунену меҳнатҳои моро қадр мекунанд, ба назар мегирем. Иам агар ҳамаша ҷамъ кунем, иам заҳматҳои шуморо ҳастай, ҳамамона шумоам раҳмат ҳози вай мекунем, оста-оста ба ҳамамон ба дастҳои худмон бармегардему, и кормона сар мекунем то вақти ҷамъ шидани моро нақшҳои баланд дорем. Чихел медонем Федератсияи футбол мехоҳад ба ҷоми ҷаҳон баромадан. Ба чорам ҳар як футболист, ма как худам бозингар айму майдаки наҳози любой кӯдака бимонем, уже фикри ба назар дарунаш фикр дорад ки ман мехоҳам дар ҷоми Осиё бозӣ кунам. Вақте моро майда будем, чемпионати ҷаҳон тамошо мекардем, мо вақте уже ба футбол машғул шудем, ай кӯдаки шиштагӣ буд, ба фикри ман ҳамаи футболистода ҳаста ки дар ҷоми ҷаҳон баромад кунем. Ирам ҳаста, ана федератсияи моро нақшаи баланд дорад ки орзу 2026 шумо медонед, чтоб тими миллии Тоҷикистон дар ҷоми ҷаҳони 26 иштирок кунад. И нақшаро моро гуфтагӣ будам пеша ки мо медонем, майда гуфтигафо қадам ба қадам ба сӯи орзу. Баҳтам ҷое намедонам, мумкин сару садои нодуруст бошад, ё ки намедонам, мегӯянд ки охирин ҷоми Осиёи шумо буд, дигар мисол ҳамин гап рост аст? Ака вай ҳози агар фикр кунему по физически состояние одама гирем, барои ман фикри ман қатъи ҷоми Осиёи 27 ман намедонам чӣ хеле физически состояние қатъи ма вай соответственно, агар ки синни соли ман уже по футбол сабаби футболӣ гирем, вай оста-оста пик дар омадааст. Просто я могу сказать, я посмотрю, если мои физические кондиции не соответствуют, я никогда не поставлю свой нынешний авторитет выше команды, результат команды. Если я вижу то, что я не подхожу, и тренер, тренера это в основном видят, они скажут, Ахтам, да, на данный момент у тебя кондиции не подходят, и мы не можем тебя это делать. Я никогда не буду
в обиде на это футбол, это часть нашей жизни, мы это все прекрасно осознаем. Я скажу всем огромное спасибо, и сам время придет, были моменты, которые я тогда тоже уже подумывал над этим, но сейчас на данный момент мне сказали: стоп, об этом не думай и работай дальше. Албатта набаид фикр кард аз ин ва бозии шуморо мо дар ҷумъиёти ҳам дидем ки қудрату иқтидори шумо мерасад барои идома ҳам ва он мавқеи шумо ки доред мисол ҳимоятгар ҳастед, мисол мо бисёр ҳимоятгарони синни солашон мисол 30 болотара ҳам дидем ки хуб бозӣ мекунанд. Ба қавле ки шумо гуфтед пик формада мисол метавонанд то 35 дига гузашта аз ин. Ҳама гап дар ҳамон гӯем ки психологически ҳам фикри ҳар як бозигар, ҳар як варзишгар аст. Аҳтам як ҷумла дар охир. Ҳама дар раҳмати калон некрӯз барои даъваткардагитон радиои Тоҷикистон барои ҳамаи мухлисода як бор дигар раҳмати калон ки дастгирӣ мекунен, боварӣ кунен, ояндада бо хубтар мешавем. Якҷоя мо бисёр чира ба даст меорем. Омода барои рекорд. Бале, бо умеди ғолибиятҳои навбатии тими мунтахаби мо мерасем ба фарҷоми барнома. Хайр.